ассалому алайкум кадбонони азиз, ба канали кӯчаканд хуш омадед. ин субҳ тарзи таҳияи як субҳонаи хеле хушмаззаро барои шумо овардам. умедворам ки мавриди писанди шумо қарор мегирад. ин субҳона ҳам камхарҷ аст, ҳам зуд омода мешавад, омода карданаш ҳам хеле осон ҳаст ва аз ҳама муҳим фоиданок ва хеле хушмазза аст. дар видеоҳои баъдӣ марҳила ба марҳила равиши корро гузоштаам. ҳатман видеоҳоро пурра ва бодиққат бубинед ва умедворам ки ба шумо писанд меояд ва барои азизонатон омода мекунед. қаблан арзи сепос барои дастгириҳоятон. ташаккур ки бо ман ҳастед. хуб, шурӯъ мекунем. субҳонаро аз кадусабз омода мекунем ва кадусабзе ки ман гирифтам 500 грамм вазн дорад ва онро ранда мекунем ва канор мегузорем. дар зарфи дигар 2 дона тухмро илова мекунем ва ба он 1 қошуқча намак ва каме филфили сиёҳ ва сурх илова мекунем. ин вобаста ба хоҳишатон, метавонед илова накунед. баъдан ба он 3 қошуқ орд илова мекунем ва бо ҳамзан хуб омехта мекунем ва баъди ин 3 ё 4 қошуқ оби ширгарм меандозем. яъне хамири мо ғафсияш мисли кефир бояд бошад ва кадусабзҳои рандашударо обашро меполонем ва дохили хамир мекунем, каме кабутӣ вобаста ба хоҳиш ва хуб ҳамаро омехта мекунем ва хамири мо омода шудааст. ба тоба 1 қошуқ равғани растанӣ меандозем. оташ бояд миёна бошад ва хамирро ба тоба рехта лаб ба лаби ҳамин тоба тунук мекунем. инҷо бояд чӣ қадар тез кор кунем ва ҳамон гуна ки дар навор мебинед хамирро паҳн мекунем лаб ба лаби тоба ва мегузорем ки сурх шавад. баъди сурх шудан ба тарафи дигар мегардонем ва акнун тарафи дигарашро ҳам сурх мекунем ва анамин املت و یا блинчик ҳои кадусабзи мо омода шуданд. ва барои дафъаи дуюм ва сеюм ҳам 1 қошуқ боз равғани растанӣ мерезем. хамирро лаб ба лаби тоба тунук мекунем ва ба ҳамон тартиб боз мепазем. хуб, субҳонаи мо омода шудааст.